салом дӯстони азиз, меояд ки зиёдтар донед, пас ба мо бошед. оё шумо медонед ки дар давлати Ватикан танҳо мардҳо зиндагӣ мекунанд? одамоне ҳастанд ки изи ангуш надоранд. ин ноҷои адерматоглафия ном гирифтааст. дору вирусҳоро мекушанд. ин гап дурӯғ аст, чунки дору умуман вирусҳоро кушта наметавонад, чунки вирусҳо мавҷудоти зинда нестанд. ҳар рӯз зиёда аз 20 миллион нафар зодрӯз дорад. аз ҳамин сол давлати Финляндия ба шаҳрвандони худ ҳар моҳ 650 евро ба ягон асос медиҳад. саволе ки ҳамаро дар фикр медаровард, тухм ё мурғ ки пешакӣ пайдо шуд. якум пайдо шуд тухм, чунки мурғ аз рептилияҳо пайдо шуда. аз ин ҷо мебарояд ки яке аз онҳо тухм монда мурғ пайдо шед. агар мо ананасро намак кунем, он боз ҳам ширинтар мешавад. бовар надоред? худатон санҷед ва дар комментария нависед. баҳри Балтика бо баҳри Шимолӣ якҷоя намешавад, чунки зичи онҳо дигаргунанд. дар бораи ин баҳр дар Қуръони Карим гуфта шудааст: дили фил 30 килограммро ташкил медиҳад. ними пачкаи чипсро пур намекунанд, то ки онҳо нашикананд. 29 аз сайди ҷавонон механданд вақте ки онҳоро ҷанг мекунед. чуқурии миёнаи уқёнусҳо 4 километрро ташкил медиҳанд. аз ҳама волидайнҳои хурдсол танҳо 8 ва 9 сол доштанд. либоси кайҳонварзҳо 15 миллион доллар арзиш дорад. дар забони ҷопониё дашном умуман вуҷуд надорад. дар замони муосир дар ҷаҳон 6809 забон вуҷуд дорад. олимон ба хулосае омаданд ки ҳар як сигор 5 дақиқаву 30 сония умрро кӯтоҳ мекунад. якумин миллиардер дар ҷаҳон Рокфеллер ном дошт. весна Волович, стюардесса, аз 9900 метр баландӣ ғалзида зинда монд. нархи замин 5 квадриллион доллар мебошад. дили кит қариб 1 тонна вазн дорад. аз ҳама металли қимматтарин Калифорния мебошад, ки нархи 1 грамми он 6,5 миллион доллар арзиш дорад. нисбат ба ӯ 1 грамми тилло 20 долларро ташкил медиҳад. дар шахмот тарзи равиш он қадар бисёр аст, ки дар ҷаҳон он қадар молекула вуҷуд надорад. алифбои ғовайо танҳо 12 ҳарф дорад. дар Хитой одами ғарқшавандаро наҷот додан мумкин нест. ҳангоми ҳарорати баланд шумо аз 38 дараҷа бошад, ҳангоми бемор шудан шумо набояд ҳарорати худро бо дорувори паст кунед, зеро шумо ба вирусҳо ёрӣ медиҳед. баъд аз ғарқи Титаник 710 одам зинда мондааст. дар айни замон интернет зиёда аз 4 миллиард муштариён дорад. ширкати Apple дар як сония 1444 долларро кор мекунад. агар чашми инсон суратгирак мебуд, он 576 мегапиксел медошт. аз ҳама голи тез дар футбол дар дуюм сонияи бозӣ соли 2009 зада шуд. дар Венесуэла нархи 1 литр бензин танҳо 2 рублро ташкил медиҳад. агар мо бо одаме ки писанд аст суҳбат менамоем, ғурури мо паст мешавад. забони кити кабуд то 4 тоннаро вазн дорад. обро дубора ҷӯшондан мумкин нест. дар ҳолати дубора ҷӯшондани диоксин пайдо мешавад, ки ба касалии саратон меорад. дар сайёраи Сатурн борон аз алмос меборад. зажигалкаро 3 сол пеш аз Гугирд дар соли 1823 ихтироъ намуданд. олимон аз Гугл ва донишгоҳи Гарвард ҳисоб карда баромаданд, ки дар забони англисӣ 1 миллион 22 ҳазор калима ҳаст. интернет 29 октябри соли 1969 таваллуд шуд. раис шаҳри Шарон дар Висконсини Амрико гурба ба номи Фредди мебошад. ширкатҳои Бентли, Бугатти, Ламборҷини, Ауди, Дукати ва Пош аз они Volkswagen мебошанд. фил дар вақти гаштан овоз намебарорад. ширкати Apple аз Амрикоро зиёд пул дорад. филми тасвирии Маша ва Хирс ҳар сол ба соҳибонаш 255 миллион доллар меорад. барои тамошо кардани ҳамаи видеоҳо аз YouTube ба шумо зиёда аз 1000 сол лозим мешавад. соли 1518 дар Франса касали рақс гузашт, ки дар он одамҳо ба берун баромада то мурданашонро рақс мекарданд. хун дар байни 23 сония тамоми баданро давр мезанад. дар забони фаронсавӣ чиликҳо номҳои зерин доранд: пурс, индекс, мажор, анюлер ва орикулер.
сарбони якум ва дуюми самолёт хӯрокҳои гуногун мехӯранд, то ки якҷоя касал нашаванд. Китоби вазнинтарин дар ҷаҳон 320 килограмм вазн дорад. Эйнштейн дар мактаб алохон буд. Танҳо баҳои пастиҳо аз забони фронсавӣ буд. Дар як рӯз мушт 15-20 бор хӯрок мехӯрад. Ягуар аз сагҳо метарсад. ҳар рӯз 65 одам миллионер мешавад. Дар экватор 247 рӯз беист борон боридааст. дар штати Бенгалия, Ҳиндустон, ҳар як гов бояд шиноснома бо сурати шахсияш дошта бошад. Филҳо бо пояшон пӯш карда метавонанд. Он ҷое ки бисёр одамонро рӯя мекунанд,